Худованд хайрои ҳар як қадами шуморо ба даргоҳаш қабул. Парвардигор, азиз, пеши хонаи Худо ҳастам, ки Худо мушкилои ҳамаи шуморо, дӯстони азиз, бароварда кунад. Худованд ҳама вақт дили шуморо боз кунад. Парвардигор мегӯяд, ки як иш додаи ман 10 сад мегардонам. Ба он хотир дар корҳои хайр ҳама вақт пешрафт бошед. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Видеоро тамошо кунед. Салому алайкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Парвардигор, Парвардигор, дар пеши хонаи Худо дуо мекунам барои ҳаққи шумо, ки, дӯстони азиз, ҳама вақт сар барое ки дар ҳамаи кор дар бари мо ҳасти. Аллоҳ шоҳида, чӣ мақсад зуборое буд, чӣ қадар кӯмакҳо мекунӣ. Дӯстони азиз, як хоҳарчае, ки ҳоз мемонумш, гап мезана. Касалш беҳад серьёзно буд, серьёзно ҳаст, дурустараш. Ҳозир инҷа карташай, номерошай. 1 миллион да мо дар кор буд барои ҳамун ҷарроҳӣ ҳама гузарондан, барои се операция мегузарам. Аллоҳ шоҳид, ду операция фуромӯш кардагиам, аммо 820 000 аввалаш Худованд ба ёрии шумо, ба ёрии Худованд, яъне ки ба ёрии сайтҳои Абумуҳаммад Акими Таҷмусина дар назар дорам, апа Элнура, Аҳмад Абдулбоби, хулоса, бисёр ҳами сайтҳо кӯмак карда истодан, ина ки якҷоя сарҷамъона ҳама ҷамъ карда истодем. Дӯстони азиз, 180 000 дигаш намерасад. Дар ҳамин хонаи Худо хос ба хотири Аллоҳ аз ҳар як кадами шумо хоҳиш мекунем, ки 1 рубла, 10 рубла кадмет надоред, да ҳақш дуо кунед. Кадмет ки агар ки имконият доред, ҳамин видеоро паҳн кунед. Дӯстони азиз, илтимос, ҳам 180 000 дига мо дарав ҷамъ кунем, хоҳиш мекунем. Аз медонам, ки суханем не, ҳеҷ гоҳ дар замин мондагӣ несте, ҳама вақт кӯмак кардагӣ и боз мекунӣ. Аз ҳар кадамат хоҳиш мекунем, як ҳаракате ки кунед. Дӯстони азиз, видеоро гапа бисёр намекунам, мемонамш, камакак хоҳара гӯш кунед. Барои Ютуб чӣ накуна, жалоб рӯй накуна, ман схемаи руша дига мекунем, иншоалло, мебинӣ. Занг зане, қати ҳамроҳи падараш суҳбат кунед. Духтарчаро вардиан ҷои да Москвай, дар сайтҳои тамоми мо ҳастем, алҳамдулилло. Бидурӯе бибинед, дӯстони азиз, ва дастгирӣ кунед. Худо нигаҳдор. Боварӣ дорам, ки ин кор аз дасти ҳар як кадами шумо меояд. Худо нигаҳдор, дӯстони азиз. Ассалому алайкум, апаҷоно, акаҷоно. Кадомитон метонед, манда хайр кунед, Худо шифоам бита. Кадомитон ки наметонед, дуом битен. Худо аз шумо розӣ бошад. Дар намозон дар ҳақтон дуо мекунем. Машалло, иншалло, ки хоҳарака танҳо намонем. Бародаро, кам мондагия вақт. Аз барои Аллоҳ, 650 000 дига нарасидесай. Аз барои Аллоҳ, кадомед ки метонед, саҳма бигузоред, кадомед ки наметонед, видеоро распространять кунед, то дигарро бубинанд, саҳми худшона бигузоранд. Иншалло, ки аҷру подош мегирем. Бародарои азиз, ҳазор раҳмат. Аллоҳ хайри дунё охирата насибтон гардад. 461 000 я операция, бародарои азиз, ина дуюмаш. Аз барои Аллоҳ, бародаро, бетараф набошед. Бародарое ки дастбахайр, бародарое ки тиҷораткорен, шумоам, бародаро, саҳми худтона бигузорен. Сборо да мебинам, фақат ам бачаҳое ки кор мекунанд, ойлик да бечора 35-40 ҳазор да, 200 рубл, 1000 рубл, фақат ҳамво.